мудири мактаби рақами 60 шаҳри Истаравшан ва дастикам як омӯзгори дигари ин таълимгоҳ дар робита ба марги 4 шогирдашон боздошт шуданд. Додситонии шаҳри Хуҷанд онҳоро дар ҳодисаи ғарқ шудани наврасон ҳангоми шиноварӣ ҷавобгар медонад. як манбаи наздик ба тафтишот рӯзи 11 август ба радиои Озодӣ гуфт, зидди ин ду муаллим бо гумони аз беэҳтиётӣ расондан ба марг парванда кушода шудааст. ин айбнома аз 2 то 5 сол зиндон ва маҳрум сохтан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайянро пешбинӣ мекунад. мақомот мегӯянд омӯзгорон зиёда аз 20 шогирди худро ба саёҳати Хуҷанд оварда беназорат гузоштанд ва 4 нафари онҳо ҳангоми обозӣ ғарқ шуданд. ҷасади Бахтиёр Каримқулов, Садриддин Каримов, Лазизбек Хидиров ва Асилбек Маҳмадисоеви 16 соларо пас аз чанд соати ҷустуҷӯ ёфта рӯзи 8 июл дар деҳаи Ниҷонии шаҳри Истаравшан дафн карданд. ҳоло бинобар халал надидани тафтиш манбаъ аз ифшои номи боздоштшудаҳо худдорӣ кард, вале қаблан волидони наврасони ғарқшуда гуфта буданд, ки фарзандонашон ҳамроҳи омӯзгорон ва мудири мактаб ба саёҳат рафта буданд. яке аз омӯзгорони мактаби рақами 60 Истаравшан бидуни зикри номаш афзуд, роҳбари синфи наврасони ғарқшуда ва директори мактабро борҳо ба бозпурсӣ даъват карда буданд, вале баъди ҳодиса мудири мактаб борҳо дар беморхона бистарӣ шуд ва вазъи боқимонда омӯзгорон низ хуб набуд. вале дар нишасти хабарии сардори риёсати маорифи вилояти Суғд Осим Каримзода дар ин бора изҳори назар карда буд. дар вақти тӯроқхӯрӣ ва ҳамон вақтан ҳамин 4 нафар оҳиста ҳамин чихе шудааст, ки ҳамин аз гурӯҳи асосӣ ҷудо шуда рафта ҳамин дайро омӯзӣ мекунем гуфта якбора ҳамин хел ҳодисаи нокуш шудааст. ва албатта он нафароне ки саҳранкорӣ карданд, ҳамбудӣ роҳ доданд, он нафароне ки гунаҳкор ҳастанд, мо бояд ҳамин мувофиқи хулосаи тафтишотие ки шуда истодааст албатта ҷойгирӣ мекунем. пештар низ баъзе аз волидони наврасони ғарқшуда дар ин фоҷиа мактабу омӯзгоронро гунаҳкор карданд. ҳозир вақти ҳамин карантин касалӣ ба онҷа бурдан шарт лозим буд. дар шӯъбаи маорифи шаҳри Истаравшан гуфтанд, ин сафар бидуни мувофиқаи мудири маориф ва берун аз нақшаи корӣ сурат гирифтааст. рӯшан нест то куҷо ин саёҳат барои мактабиён ҳатмӣ буд. ба гуфтаи шоҳидон, ҳодиса дар наздикии боғи фарҳангию истироҳатии наврӯзгоҳи шаҳри Хуҷанд дар ин ҷо рух додааст. ғаввосон ҷасади ғарқшудагонро аз қаъри дарёи Сир берун оварданд. фарзон Муҳаммадӣ, радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд.